مطربی عشق عجب ساز و نوایی دارد، نقش هر نغمه که زد راه بجایی دارد. عالم از ناله عشاق مبادا خالی، که خوشاهنگ و فرح بخش هوایی دارد. تا صدای خوب و دلنواز به گوش برسد، باید ناخن به تارهای اسباب زد و البته عاشق و مفتون صدای آن اسباب باید بود. چون صدا از اسباب بلند شد، به واسطه راه می‌یابد به دل و گوش انسان. اگر شنونده آن را خوب درک نمود، پس مطرب به هدف خود رسید. این دم بینندگان عزیز، ما اهل ایجاد برنامه مطرب آمده ایم تا از فعالیت مطربان چیره‌دست انسامبل خلقی نوروز دانشگاه ملی تاجیکستان برای شما قصه کرده باشیم. خب امیدوارم ما را همراهی میکنید. ансамбли халқии навруз дар донишгоҳи миллии тоҷикистон соли 1965 бо ташаббуси амонқул холиқназаров таъсис ёфтааст. дар баробари таъсис ёфтани ин ансамбл сафи он аз навозандагони чирадаст афзун карда шуд. ба ансамбли халқии навруз бештар ҷавонон майл доштанд, чун дар он бештар донишҷӯён фаъолият мекарданд. инчунин чандин маротиба муаррифгари санъати тоҷик дар хориҷи кишвар низ буданд. маҳорати онҳоро аҳолии давлатҳои олмон, лаҳистон, туркия, юнон, малта, австрия, италия, испания қадр намудаанду кавкобиҳо низ кардаанд. пас аз таваққуфи зиёд ин ансамбл кори худро дубора эҳё намуд. аниқтараш беш аз 5 сол мешавад ки таҳти роҳбари бадеии Аюб Ҳакимов, роҳбари мусиқӣ Ҳусейн Шарифов созҳои мутрибони он боз ҷон гирифтанду мухлисонашонро шод мегардонанд. باید بگویم که هنگامی که من در مکتب موسیقی به نام ملک صابی را تحصیل میکردم، همون وقتها آوازه انسامبلی نوروز را میشنیدم، چون که از من کلانتر برادرم دانشجوی دانشکده دولتی بودن و همون وقتها از هر گوشه و کنار مثل آوازها می آمد که مثل انسامبل وجود دارد و در برابر انسامبل های کسبی شهرت دارد. حتی امکانیت هایی که این انسامبل داشت از امکانیت های انسامبل های کسبی بهتر بود. به خاطر چی؟ انسامبل نوروز از انسامبل های کسبی دیده بیشتر به خارج سفر میکرد. барои мухлисони мусиқии миллӣ, ҷавонону дӯстдорони соҳаи санъат, аҳли ансамбли халқии навруз дар донишгоҳи миллии тоҷикистон осорхонаи ин ансамбли тарихиро таъсис додаанд, ки мукофотҳову ифтихорномаҳо, медалу асбобҳои мусиқиро аз соли таъсисёбӣ то ин дам ҷамъоварӣ намуданд. бо дидан аз ин осорхона хулоса баровардан ҷоиз аст, ки ин гуна дастаҳои ҳунарӣ метавонанд барои насли ҷавон мактабе бошанд баҳри қадам гузоштан ба саҳнаҳои бузург.
мусиқӣ як ҷаҳони зебову афсонавиест ки аз лаҳзаҳои мадёниву мушаввашии ҳаёт қиссаҳо мекунад. яъне дар ҳар сӯзи мутрибони ансамбли мазкур шириниҳои садо, ҷазобияти нотакрор ва сehри даркунӣ вуҷудро пахш мекунад. мутрибони ансамбли халқи наврӯз пайваста кӯшиш мекунанд ҳамқадами замон ва пешрави санъати мусиқии ҷаҳонӣ бошанд, то мухлисони содиқ дар байни ҳар миллату қавмҳо дошта бошанд. бояд қайд намуд ки баҳри қонеъ гардонидани талаботи имрӯзаи мухлисон ба ҳайати худ асбобҳои хориҷиро низ ворид намуданд ва он ҳам бо муваффақият. вақте ки маро ба ин ансамбл ҳусейн шарипов роҳбари мусиқии гурӯҳ таклиф намуданд, он кас хостанд ки дар мусиқии миллӣ асбобҳои аврупоӣ ворид кунанд. ба ҳамин мақсад маро даъват намуданд, лекин ҳамин хелам шуд. мо асбобҳои аврупоиро ба асбобҳои миллӣ ворид кардем, як дигаргунӣ шуд. ҳам мусиқӣ дигаргунӣ шуд, ҳам шунаванда хуб қабул карданд. ҳозир дар мусиқии муосир дар тамоми давлатҳои шарқӣ бисёр дида мешавад ҳамин асбобҳои аврупоию миллии ҳамон давлат. чандин асбобҳои аврупоиро ки дар ин ансамбл ҷо намудем ки барои мухлисони мусиқии муосир бошанд. албатта ин асбобҳо асбоби кларнет, фортепиано, контрабас мебошад ки ба гӯши шунавандагон хеле форам аст. аз ин рӯ мо кӯшиш карда истодем ки асбобҳоро дар мусиқиҳои халқи тоҷикӣ ҳам ворид намоем. ана чанд мусиқиҳои халқӣ ки мо ворид намудем, ин асбобҳоро, садои ин асбобҳо бисёр дилнишину ҷолиб омад. албатта ҳар як асарҳое ки мо имрӯз гирифта истодем партияи худашро навишта ба ҳар як навозанда нишон дода ва дар ҷамъи вақте ки ин навозандаҳо менавозанд бисёр як садои фора мебарад. аз ин ҷумла мо як мусиқӣ аз туркӣ, як мусиқӣ аз хитоӣ, як мусиқии дигар венгерӣ, яъне дар ин ансамбл ворид намудем. ҳангоми ба гӯш расидани мусиқии асил кас побанди он шуда роҳат дарк мекунад ки санъати мусиқӣ як олами рӯёи ҳиссиёт ва рӯҳияи болидаву забони гӯёи дил аст. ҳамоно саҳифоти хотироти ширину дерин бо тамоми ҳолатҳои равониамон мисли саҳнаҳои филм пеши назар аён мегарданд.
ансамбли халқии наврӯзи донишгоҳи миллии тоҷикистон пайваста мекӯшад то бо навоҳои рӯҳбахши худ сафи дӯстдорони оҳангҳои миллиро зиёдтар намоянд. аз ин лиҳоз чандин барномаҳои консертиро дар муассисаҳои фарҳангии шаҳр баргузор намуданд ки ба ҳадафҳои худ то ҷое ҳам расидаанд. бояд ёдовар шуд ки баргузор намудани чунин барномаҳои консертӣ ки дар он танҳо мусиқӣ навохта мешавад таҷрибаи нахустин буд дар фаъолияти эҷодии гурӯҳ. мо дар соли ҷавонон ду намоиши консертро пешниҳод намудем ва дар соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ як консерти худро дар толори калони консерваторияи миллии тоҷикистон ба номи талабхоҷа сатторов намоиш додем ки ин хеле ифтихор ва сарфарозист барои аҳли навозандагони ансамбли навруз. мо бо роҳбарии ҳусейн шарипов ва аюб ҳакимов ин се консерте ки дар муассисаҳои таълими фарҳангӣ бо таври зинда яъне барпо намудем, ин як ҳадафи дигар ҳам дошт. он донишҷӯёне ки дар муассисаҳои таълими фарҳангӣ яъне ки ҳуҷҷатҳои худро ба созҳои халқӣ яъне ки месупоранд, барои завқи онҳоро баланд кардан, яъне ин консертро барпо намудем ки онҳо бештар завқ пайдо кунанд ба асбоби худ, яъне ки тамрини худро боз ҳам зиёдтар гардонанд. мегӯянд ки барои дӯст доштани мусиқӣ пеш аз ҳама онро бояд хуб дарк намуд. мутрибони барномаи навбатии мо низ бо дарки нозуки мусиқии худ тавонистанд ки ба умқи дӯстдорони мусиқии асил оҳанги зиндагӣ, оҳангҳое ки метавонад давобахши дардҳо бошад, омода намоянд. аҳли ансамбли халқии навруз низ дар роҳи интихоб намудаи худ талош меварзанд то имрӯз оҳангҳоеро пешкаши ҳаводорони мусиқӣ муосир гардонида бошанд. ҳадаф аз чунин тасмим ин аст ки ҷавонони соҳибистеъдод дар оянда тавонанд ифтихор аз суруду мусиқии миллии худ дошта бошанд. азбаски ки дар гурӯҳ мусиқачиҳо бисёр ҳастанд, мо фикрҳои якдигарро гӯш мекунем, ба як хулоса мебиёем дар муддати тамрин кардан. Тамоми ширинии мусиқӣ ҳамаш аз бисёр кор кардан, меҳнат кардан, тамрин кардан пайдо мешавад. ансамбли навруз бисёр ансамбли пурқувват аст аз ҷиҳати ҳунармандони касбӣ. ман ҳамчун ҳунарманди ҷавони ин ансамбли овозадори навруз ҳастам. ман бисёр ифтихор дорам ки дар ҳалқаи устодони пуртаҷрибаи ин ҷо кору фаъолият мекунам. бо дидани чеҳраҳои мутрибони чирадасти ансамбли халқии навруз метавон гуфт ки фидоии касби худ гардидаанд, чунки онҳо пайваста дар ҷустуҷӯву навохтани навоҳои наву тоза мекӯшанд, яъне ҳамеша санъати баланди касбиро ҷонибдорӣ мекунанд. ин аст ки ҳунармандони саршиноси тоҷик ҳунару маҳорати онҳоро қадр намуда барои эҷоди сурудҳои нав бо ин ансамбл ҳамкориҳоро ба роҳ монданд.
нози розу хаёл меҷӯем бо оҳанг, орзуи ишқу муҳаббат мекунем бо оҳанг, паи талошҳои зиндагӣ равона ҳастем боз бо оҳанг. пас навои вуҷуди инсонӣ вобаста аст аз оҳангу мусиқӣ. паси ҳамаи ин васфҳо мутриб аст ки асбоби беҷонро ба садо медарорад. ин дам бинандагони азиз сайре намудем дар олами зебои мусиқӣ дар ҳалқаи навозандагони ансамбли Наврузи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. ба онҳо парвози баланди эҷоди орзу намуда барномаи мутрибро ба анҷом мерасонем. хайр.